салом ба онҳое ки бозиҳои Байер Ливеркузенро то ин ҷониб пайгирӣ мекарданд. имрӯз на дар бораи Лигаи Чемпионҳо гап мезанем, на дар мавриди бозиҳои Ситиву, Реалу, Барсаву дигарҳо. имрӯз дар як шаҳраки хурдакаки дунё як гурӯҳи мардум хушбахттарин одамони дунёянд ки арзандаи як барномаи пуррае дар шабакаҳои иҷтимоӣ ҳастанд. чемпионии бармаҳали Байер Ливеркузен ва роҳи тайкардаи боварнокардании Хаби Алонсо. оғоз мекунем. сараввал мехоҳам дӯстон аз канали як тоҷикбачае ки бевосита чемпионати Олмонро аз наздик сабт мекунаду муаррифӣ месозад хабар гиред. Комрон гуфтани як ҷавони дӯстдори футбол ки дар Олмон аст ва бозиҳои Байер Ливеркузенро чанд маротиба сабт кардааст ва ҳатто бо Хаби Алонсо суҳбат намудааст. имрӯз бо як навори дигар аз бозиҳои дастаҳои олмонӣ омода намудааст ки бояд тамошо намоед. маслиҳати ман ҳамин аст ки ҳатман обуна шавед, дар он ҷо факту далелҳои аҷиберо пешниҳод мекунанд. силкаи каналашро дар ҷои комментария мемонам, ҳатман даромада хабар гиред. аз Гвардиола пурсиданд ки шумо худро сармураббии беҳтарини ҷаҳон мешуморед? ӯ дар ҷавоб гуфт ки на, сармураббии беҳтарини дунё он нафарест ки бо як дастаи назарногир ва футболбозони ноошно чемпион мешавад. аз ин бармеояд ки Хаби Алонсо феълан беҳтарин сармураббии ҷаҳон аст. кӣ медонист ки дар Байер Ливеркузен кӣ бозӣ мекунад? дирӯз дар муддати 120 соли фаъолият барои аввалин бор Байер Ливеркузен дар Бундеслигаи Олмон чемпион шуд. ин як рӯзи таърихӣ барои футболи Олмон ва дастоварди боварнокардании Хаби Алонсо аст ки ин мавсим то чемпионӣ ягон маротиба шикаст нахӯрд. бозӣ бо дастаи Вердер ин барои Байер охирин бозӣ набуд, чун то анҷоми мавсими имсолаи чемпионати Олмон ҳоло 5 даври дигар боқӣ мондааст. аммо дар ҷадвал шумораи имтиёзҳои Байер ба 79 хол баробар шуд ки дастаи дуюми ҷадвал Бавария Мюнхен 63 хол дорад. аз ин рӯ дар сурати ғалаба бо Вердер Байер метавонист бо ҳисоби математикӣ пеш аз анҷоми мавсим чемпион шавад. аз ин рӯ бозӣ бо Вердери нимҷон ва рақобати хонагӣ барои истиқболи чемпионӣ айни муддао буд. мухлисон ҳам медонистанд ки ин шом Хаби Алонсо ва аждаҳои сохтааш ҳатман чемпион мешавад. аз ин рӯ мухлисони даста футболбозон ва автобуси Байерро ин хел истиқбол гирифтанд. кӯчаву паскӯча ва гулгаштҳои шаҳри Ливеркузен моломоли одамон буд ва бо гулу гулхан дастаи дӯстдоштаи худро дастгирӣ мекарданд. мегӯянд садои мухлисон то ҳадде баланд буд ки шаҳрро ба ларза даровард. дар бозӣ бо Вердер футболбозони Байер як гол ду гол не, балки 5 голи беҷавоб заданд ки футболбози ҷавони ин даста бо номи Вирц хетрик анҷом дод. ҳанӯз баъд аз ҳисоби 3-0 мухлисони даста ба истиқболгирӣ оғоз карданд ва минбари майдон аз ғояти дуду гулхан ҳамин қадар тира шуд ки ба иттилоe ҳатто шахси дар пешад истодаро дида намешуд. вақте садои охирини уштаки довар баланд шуд ки гӯё тамоми шаҳри Ливеркузен дохили майдон шуданд. онҳо ин рӯзро 120 сол мунтазир буданд. майдон ба назар як макони хушбахтӣ менамуд. ҳатто дар гуфтори мардумии ин шаҳр ҳамин гуна андешае буд ки як доғи сиёҳ ва як риштаи ин дастаро домангир аст ки дар тақдири ин даста ҳеҷ гоҳ чемпионӣ навишта нашудааст. ба ҳамин андеша онҳо дастаи худро Ливеркузен не, балки Неверкузен мегуфтанд. аммо Хаби Алонсо мисли фариштаи наҷот пайдо шуд ва ин тилисмро аз гардани Байери ормонӣ берун кард. акнун Неверкузен не, Ливеркузен аст. бешубҳа ва 100% гуфта метавонем ки ин ғолибият натиҷаи машаққатҳои Хаби Алонсо аст. соли гузашта ӯ дастаро дар ҳоле бардошти худ гирифт ки Байер дар мавқеи 17-уми ҷадвал қарор дошт ва то охири мавсим то мавқеи 6-ум бурд ва имсол бидуни ягон бохт чемпиони мусобиқа шуд. инро мухлисони Байер хуб медонанд ва қадр ҳам мекунанд. баъди эълони расмии чемпионӣ ба як садо минбари майдони Байер Хаби Алонсо мегуфт: ҳатто
ҳатто пеш аз бозӣ маҳаллаи наздикии майдонро расман ба номи Хаби Алонсо гузоштанд. дохили утоқи либосоваскунии дастаи мазкур баъди бозӣ хушбахттарин утоқ шояд дар тамоми дунё буд. футболбозон ҳар гунае мехостанд рақс мекарданд ва Хаби Алонсоро аз сару рӯяш об мерехтанд. ӯ баъдан дар нишасти матбуотӣ гуфт ки чемпионӣ дар Бундеслига баъди 120 сол ин кори саҳлу сода набуд. ҳамаи бозингарон фавқулода буданд. ман аз онҳо ифтихор мекунам ва бароям боиси ифтихор аст ки дар ин ҷо кор мекунам, гуфтааст Хаби Алонсо. гап сари ин аст ки Байер Ливеркузен ин мавсим на танҳо чемпион, балки чандин рекордҳоро низ иваз кард. аввал ин ки онҳо рекорди чандсолаи Ювентуси Туринро дар нишондоди силсилаи бебохто такрор карданд ва ҳатто гузаштанд. дуюм ин ки Байер гегемонияи 9-солаи Бундеслигаро аз байн бурд. дар Олмон одат карда буданд ки ҳар сол бояд Бавария чемпион шавад. аммо имсол Байер тамоман нагузошт ки Бавария ҳатто ба чемпионӣ наздик бошад. биёед як бор онеро таҳлил мекунем ки чӣ хел Хаби Алонсо аз ин футболбозони то соли гузашта тамоман ноошно дастае сохт ки Баварияу Борусияу чандин дастаҳои бузурги дигари олмонӣ ба зону афтоданд. Хаби Алонсо меъмор ё худ архитектори ғалаба аст. дар мавсими гузашта ӯ дастаи қариб аз чемпионат паридаи Байер Ливеркузенро бар ӯҳда гирифт ки пас аз 8 давр ба минтақаи Лигаи Аврупо баромад. пас аз 1.5 сол ё анехтараш баъди 557 рӯз аллакай чемпион бояд кӯлоҳ фуруд овард пеши ӯ. ҳамлаҳои мавқеӣ бо ҳаракати тези тӯб ва контрҳуҷуми таҳшатбор ин ҳусни хати Хаби Алонсо аст. дар ин мавсим то ҳол ягон мағлубият нест. 43 бозӣ пай дар пай тӯлонитарин силсилаи шикастнопазири дар байни дастаҳои топ 5 чемпионатҳои аврупоӣ мебошад. нишондоди чемпионшавии ӯ дар Олмон ғайриинтизор аст. ҳоло акнун ин хел мегӯянд: Бавария, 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 Бавария ва Байер Ливеркузен подшоҳони камбек дар мавсими имсола. дар соли 2024 Байер дар дақиқаи 92 ё аз он зиёд 5 маротиба голҳои пирӯзиовар задааст. дар 4 мавриди он Байер қариб дар ҳоли шикастхӯрӣ буд. вале камбекҳои ногуфтанеро ба роҳ монданд. Флориан Виртз ситораи асосии Байер аст. дар синни 20 солагӣ ӯ аллакай пешвои қаҳрамони Олмон ва яке аз созандагони асосии футболи ҷаҳонӣ мебошад. 18 паси голӣ дар ҳама мусобиқаҳо ва аз бозингарони тамоми топ чемпионатҳои аврупоӣ касе чунин омор надорад. фишорро мисли Томас Мюллер идора мекунад ва хатти ҳамлаи ҳарифро мисли Кевин Де Брюйне убур месозад. Алекс Грималдо ва Джереми Фримпонг ҳамчун ҷуфти аз ҳама ҳуҷумкунандаи беҳтарин дар таърих сабти ном хоҳанд шуд. 49 хол барои гол ҷамъи пас. ҳоло 49 ва мавсим ҳоло идома дорад. Джереми Фримпонг нисбат ба Ҳарри Кейн, Эрлинг Ҳоланд ва Роберт Левандовски дар ҷаримагоҳи ҳариф бештар ба тӯб расидааст. зарбаҳои Грималдо чизи аҷибест. ҳеҷ каси дигар дар футболи муосир чунин зарбаҳои пешгӯинашаванда надорад. Гранит Ҷака бозингари мисли Хаби Алонсо дар дастаи Хаби Алонсо қудрати аз ҳама ба фишор тобовартарин дар ҷаҳон. асоси ҳамлаҳои Байер табдилдиҳии аҷиб аз як истеъдоди равонӣ ба як футболбози хунсард аз ҷониби Алонсо, муҳофизати боэътимод. вақте ки Виктор Бонифес маҷрӯҳ шуд ва Йонас Хофман ба нафака баромад, дар триои ҳамла танҳо Виртз буд. танҳо Грималдо ва Фримпонг ба ӯ кӯмак карданд. аммо дар натиҷа Байер боз пурқувваттар шуд. натиҷа ин аст ки танҳо Интер ва Реал дар топ 5 лигаҳои аврупоӣ аз Байер камтар гол сар медиҳанд. системаи идоракунии бошгоҳ ба раҳбарияти ин даста то омадани Хаби саволҳои зиёде буд ва вақте Алонсо омад ҳамаи саволҳо аз байн рафт. баъдан раҳбарияти Байер фаҳмид ин мураббиро 10,000% дастгирӣ кардан лозим аст. тобистони соли 2023 онҳо барои Алонсо харидориҳои навинро фароҳам оварданд. Грималдо ва Ҷака ба 10 беҳтарин харидориҳои сол дохил карда мешаванд. шартномаи асосии худи Хаби Алонсо бошад тобистони соли 2024 дар Байер аллакай анҷом ёфт. Хаби Алонсо дар Байер Ливеркузен боқӣ мемонад. 3-0 бар Бавария ғалабаи сазовор дар вохӯрии муҳимтарин
пеш аз бозӣ Байер ҳамагӣ 2 хол пеш буд. Дар 2 моҳи оянда фосила ба 16 расид. Алонсо аз ҷиҳати тактикӣ Томас Тухелро хурду нобуд кард. ӯ ба футболи муқобили ҳамла гузашт ва ба ҳеҷ арзише иҷоза надод футболбозони Бавария пеши дарвозааш ақаллан бозӣ кунанд. ҳоло акнун тамоми олмон аз қабили сиёсатмадорону шахсони машҳури ин мамлакат Хаби Алонсоро барои чемпионӣ табрик мекунанд ва ӯро дар қатори беҳтарини сармураббиҳои олмон ва таърихи чемпионати олмон ҳамроҳ месозанд. барои ҳамаи мухлисони дастаи Байер Ливеркузен чемпионии дер интизор муборак бошад. онҳо инро солҳо интизор буданд ва арзанҷа чемпион шуданд. ва ҳамин тамом, то дидори навбатӣ, хайр.